шонемси ҳаёт ҳар як инсонам ба орзуш мерасонад. агар истина орзуш бошад 8 сол фақат баргард гуфтам. вақте ки баргашт надонистам чӣ будам. давраи ҷавон будам ман, фақат пиён будам ман, фақат заёби туда, фақат гирён будам ман. як гуварда даста тай хонат медиди масти ман. фақат номи ту дар забонам, баргард насиба, фақат номи ту дар забонам, баргард насиба. ба ӯ қазораи ма дар чашми мардам зар гашти. ман бас кардам баргаргувира ба ту баргашти. ман хиёл кардам тока барои мара камёбӣ, не ки ман хато кардам ба мухлисои марам заёбӣ. рӯзе омади консертам дунё дар чашмам натофт. мухлис рӯ гардонашон ҳамаи зал насиба мекофт. ван ман чихе контрол мекардам бояд ду рӯз. дила хайри ман духтару бача мехостам ӯ рӯз бинад. 8 сол фақат ман баргард гуфтам, яке баргашти. ваҳ бля ман чихе фаҳмонуми ҳиссиёта, чихе бугун хирсандима ё ки даста похрима. ман боварӣ надоштам ҳақиқати вохрима. баъди консерт пушти саҳна гапои пурӣ нешуд. гуфти баргаштан ман мехости, ина баргаштам пешат. хити ҳаёт ман даб дод касера ки хостам. ман чанд сол некда хона сегу дагата гуфта гирья кард чанд бор. раҳмат ки баргашти, не ки бахшиш уже позна. раҳои мо уже дига ҳайраҳомон чапу рост ба анҷом мераса. ки ишқи 13 сол пешина қучоқи мо уже барои кӯдакомон акишинан. мехостам барои охирон бор дура пешам мурорум. вақте омади хурда дидам шикаст хумором, ба мақсад расидам дига. дар дилам не сармон, мара бахш барои ҳақоратова гапои ҳаромо. ман наметарсам ай гапи мардам ки ёбоза мекунанд. бисёр аёдами ҳаром хуча тоза мекунанд. ман мехостам фақат охирон бор бинам та честна. май тиждадан доштам қучоқи мачаки секса. гарчи рақосаи клубай шуҷидову кӯдакдорӣ. барои ман духтари майдаҳаки тоза ҳакбонди. ман расидам ба мақсад, шукронат мегум худоё. репи ошиқия шонемси мешава бо оё. касе бурда будак дилма хидма овардак. ба реп имрӯз дилма овард, метарсам хидма набара. ай реп чанқа гап ҷам карда будам дар дил ки бинам бугумта. не ки вақте дидам та хиёле кардам гингам. мақр кардам гапома дига, надорум ягон сухан дига. бас ай репи ошиқӣ ҷудоӣ ва сухтан. ай пушти ишқи ту ҳама дар репош расид. ма не ки чизе биган майли зато баргашт насиба. шонемси ҳаёт ҳар як инсонам ба орзуш мерасонад. агар истина